500 сомон. Номаш чия? Ҳиҷобаи? Джинс. Джинс ҳиҷоб, а? Ҳиҷоби ҷинсӣ. Нархшам як бор дига такрор кунед. Инам 500 сомон, ай 46 то 56. Манам хеле гап зане, клиентҳо хушрӯ мефаҳманд. Анаиш чанд сумаи размершам? Инам 500 сума, ҳамун ай ино размер ай 42 то 58. Ай 42 то 58, а? 58 ҳама. Ина марҳамат, бибинед ки ин чизе ки шумо дар экран дидесин, размери 42 то 58 дорад. Ана нархошон чандия? Аканчатенишон 500 сомон ай. Ина ма ай дур гирифтаистам ки шумо бибинед. Ҳамаи расветкош ҳастай. Мо телефонҳоро мемонем, марҳамат занг бизанед. Беҳад хушрӯанам ё 500 сомош турки тоза фирмашон чи ай? Ашана? Ина фирмаша каси англисиро медона хитшон бихона ки хитон бихонен. Ма ира намедонам. Осмонияй, Османияй? Османи. Османский, значит, меган ам юб дастай, да, османский. Нам фирмара каси пушида мефаҳма. Ина 500 сомон нархи нормальни ҳиҷоб шуда. Фаҳме ки ина ёш остиношам шурани хеле вишивкадори сангзадагиам. Ана поёношонам то дарозани ё. То чанд размер буд, ози такрор кардагим. Ҳамеша як то метед. Амра 56. ам як то дитем пуштошам бибинам. Ози бес ма дуртар бестам. То бите оста то бите. Пуштча, ина бай бараш, ина пушташ. Нахе миён банда кам дора, ҳамаш қоидави дарози хушрӯа. То размерша ина гуфтак нархаш 500 сомон дастай. Ина бо май пештар мегирам, шумо бинед. Аҷоиб ҳасон хушрӯ. Видеои моро тамошо кунед. Ҳар рӯз видеоҳои нав ҳаст. Дар бораи нарх наво мо ба шумо маълумот медиҳем. Асобена ҳами ҳиҷобое ки шумо дар экран дидаистед беҳад фасонанд. Нархшонам сабукай 500 сомон турки тоза. Дар дигар ҷой ё 700 сомонанд. Анамиёш беҳад мада маъқул шудам. Ями чизе ки дар экрананд беҳад фасони хушрӯанд. Баъд дарозанд. Баъд размерҳо ҳам ҳастанд. То ами размерҳои маъқултона одамо ёфта метавонед. Воқеъ сарбаланд бошед, дар паноҳи худо бошед.